Салом алейкум. Имрӯз дар бораи утюг суҳбат мекунем. Яке бисёр одамо дар ҳамин вазъият мешава, мегираву далиша як ҳафта усто мешава. Сразе ҳадан пеши усто нараве, прямой ҳаминҷа ма дарча мегӯм тон, штоби шумоам саргардон наша, яке кор дори зарурай, бисёр одамо коргари давлатай, ана саз медава усто, ҳамаи коршон мемонанд, ҳам кирто, ҷинҷ гуфти гапо. Барои сразе мисол як ҳафта утюги нав шавед. Барои чӣ? Барои кадом ҳолада ҳамин чиз мешава. Мисол лампочка, ина ёзи лампочка шайнадед? Як шайтора мисол хулосаи гап ки вақте света мезанен, лампочка дар мегираву гарм нест, гармкуниш нест. Бардоро ҳамаи ҷои утюгтон созай. Беғарзи нами тагаш тен. Вақте ки света мезанен, лампочка дар мегира, но гарм намекуна. Ток омадеса, как надо 100% ток омадеса, неки нигреет. Гуфтаи русо нигреет. Барои ҳавай бисёр шумо метонед ки ай қафа утюги нав шавед. Барои тен сӯхтаги ток омадеса, ҳама ҷош кор касе беғарзи ҳамин барабар глазок дар мегира, глазок ки дар гирифт, лампочкаш дар гирифт, яъне нишон медиҳад ки ток омадестай. Неки и ки дар гарм ки намекунад сӯхтагияи тен. Барои ҳамира як расшотона гирифт, сразе саргардон нашавед, пеши устода натиеву исоруса як саргардон нашавед. Барои тен сӯхтагияи и роҳ надора. Ягон устоам ба хеле такша надора ки шутоби заминит кунад, сразе алиш кунад, кори шуморо буд кунад. Барои 550 ҳунар канали мо ҳама каса ютуб гузаред, и дарсои мо бисёр шуда ютубай. Ман ютуба сахт мехабам. Зинда бошед.